нафарҳое ки патент доранд бояд ки уведомление кунанд муддати 2 моҳда ки патентҳотонро аннулировать накунанд. Барои нафарҳое ки ай 7 январ патент мегирад ҳамвода дахл дора ё ки нафарҳое ки патент доштанд вайҳодам дахл дора. Мо патента физически лицо гирифтагем ё ки юридически лицо. Физически лицош намекунад ва уведомление чӣ хеле рӯй карда мешавад. Мо частни кор мекунем. Ман оилам овардагиам ё ки кор намекунем. Мо чӣ хел кунем? Ассалому алайкум ба ҳама мардуми тоҷик, ба ҳама мардуми муҳоҷир. Видео мешавад масъалаи уведомленияи патент ки дар ин масъала видео кардем. Баъдан саволҳо ҳам беҳад зиёд шид ва дар шабакаҳои ютубам бигем бисёриҳо видео карданд. Як нафари хел мега, як нафари хел мега бигем шуморам ҳайрон. Ва ростӣ хела кофтикоб кардем ки ҳавои гап назанем, маълумоти аниқ шумода расонем. Юристои тоҷикда телефон кардем, юристои урусда ки беаҳамиятӣ накунем ва патентҳои шуморо аннулировать накунанд. Хоб ҳама вақт ки рекламаомон меша даиҷа мемонам ва телеграм канал кушодагием ки силкаша дар комментария мемонам. Варақаҳои уведомлении гражданские правовой договор ва ягон қонунҳое ки нав барояд дар ҳамонҷо мепартоем. Бодирои обуна шаве ва хабардор шаве ай навигариҳо бигем. Хоб видео кардем, гуфтем ки ай 7 январ қонуне ки ба имзо расидагӣ буд ба кор медарояд. Нафарҳое ки патент доранд бояд ки уведомление кунанд муддати 2 моҳда. Баъдан саволҳо шид ки и барои нафарҳое ки ай 7 январ патент мегирад ҳамвода дахл дора ё ки нафарҳое ки патент доштанд вайҳодам дахл дора. И ҳамада дахл дора бигем нафарҳое ки пеш патент доштен ай 7 январ 2 моҳ вақт дорен ки уведомление кунен ва нафарҳое ки баъди 7 январ патент мегирен ай рӯзи патента гирифтагитон 2 моҳ вақт дорен ки уведомление кунен. Бо саволҳо шид ки бародар мо патента физически лицо гирифтагем ё ки юридически лицо. Физически лицош намекунад. И дар соли гузашта буд. Соли гузашта дар мақсад физически лицош намекарданд ё ки бисёр нафарҳое ки официалан кор намекарданд патент мегирифтанд, мегаштанд ва патентҳошонро аннулировать намекарданд. Дар қонуни нав хел нестай бигем. Физически лицо, юридически лицорам бояд ки уведомление рӯй кунад. Ва уведомление чӣ хел рӯй карда мешавад? Яъне дар ҳолате ки трудовой договор дошта бошен ё ки гражданский правовой договор. Гражданский правовой договор бигем ки нафарҳое ки қати ягон рӯз кор мекунад, яъне ин варақа мешавад байни работодателу работник. Варақаш дар телеграм ҳастай. Ва мешавад уведомление дар ҳамон қонунам омадага ки устни, яъне ба тариқи фаҳмондан. Ҷа комментария беҳад зиёд шид ки мо частни кор мекунем. Ман оилам овардагиам ё ки кор намекунем. Мо чӣ хел кунем? Бигем ки дар ин бора ягон чӣ гуфтагӣ нестанд ва барба зан нелегал мерафтестай. Мақсад ба ҳар роҳе бошад трудовой договор ё ки гражданский правовой договор карда муддати 2 моҳда уведомление хабардор кунем ки патентҳотонро аннулировать накунанд. Чӣ хеле ки медонем дар ҳолате ки патента аннулировать кунанд муддати 1 сол патенти навда супорида наметонем. И якумаш. А дигареш ки аннулировать кунанд агар муддати 10 рӯз дар Россия на барои депортатсия мекунанд. Барои ҳамин дар ин масъала сахт биқапен роҳош бошад, чӣ роҳош бошад, ягон рӯса меоем варақаи гражданский правовой договора мекунен, яъне ки рӯй кунен. Чӣ хел рӯй кунен? Мешавад хитон барем битен дар территориятон УВМ, МВД бошад, метонем барем битен варақаро распечатка мекунем, менависем, мебарем метен. Ё ки программаи госуслуги хати ё ки почта хатирам рӯй карда метонем. Чӣ роҳоиш боша беаҳамиятӣ накунем, патентҳотонро аннулировать накунем. Як чиз дига ки
ва ай рӯзе ки шумо трудовой договор мекунен, ай рӯзи трудовой договор кардагӣ 3 рӯза бояд уведомление рӯй кунен. барое ки агар муддати 3 рӯза уведомление рӯй накунен, патента аннулировать мекунанд. Дина як бародар рӯй кард ки трудовой договор мекунаву муддати 3 рӯза уведомид намекунад, патентча аннулировать мекунанд, варақашам рӯй кардагӣ. воқеъ паноҳи Аллоҳ, якчиам хабардор шида бошен, фикр мекунам беҳтарин ай. ва агар ягон навигариҳо дар ҳамин масъала пайдо кунем, иншаллоҳ ҳаракат мекунем ки ба шумо расонем. бошен ҳаматон.